Ассалому алайкум, тамошобинони азиз. Инак барномаи «Аз ҳеҷ чиз ҳар чиз» оғоз меёбад. Оғоз шавад барнома, то ки кунем ҳангома, пазем аз ҳар чиз ёки аз ҳеҷ чиз як чиз, то ки монад нишона. Гуфтагӣ бар ин, имрӯз боз дар хонадони шумо яке аз меҳмонҳои азизро пешвоз мегиред. Он нафар кистанд? Он нафар ҳофизи ҷавон, лек ҳофизи шинохта, Шӯҳрати Расул имрӯз меҳмони студияи мо ва меҳмони хонадони шумо. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Пеш аз ҳама, хуш омадед. Раҳмат. Нури дида, Саломат тоҷ бошед. бар сар ҳар як қадамҳои шумо. То омадани шумо мо бисёр бисёр занги телефонӣ кардем барои шумо ва хостем, ки шуморо дар хонадони мухлисонатон меҳмон гардонем ва дар студияи мо меҳмон бошед. Хуш омадед. Ташаккур, саломат бошед. Ассалому алайкум, мухлисони азиз, мухлисони барномаи «Аз ҳеҷ чиз як чиз». «Аз ҳеҷ чиз ҳар чиз», бале. Ҳар чиз. Саломат бошед. Ман аввало аз номи худам, аз номи тамоми коргардони «Ҳафтситора» ҳамаи хонаи шуморо пурбарор, пурбаракат, ҳамин чизҳоро мехоҳам. Саломат бошед. Мо низ, кормандони радио, кормандони телевизиони «Ҳафтситора» ва ҳамаи кулли ҳамкасбон, пеш аз ҳама барои қадам гузоштаи шумо хайрмақдам мегӯем. Хуш омадед. Ва имрӯз, чӣ хеле ки шумо медонед, барномаи «Аз ҳеҷ чиз ҳар чиз» ягон бор тамошо кардагӣ ҳастед ё не ин барномаро? Бисёр шавқовар, бисёр манба писанд аст. Умуман, хӯрок пухтанро дӯст медоред? Ҳа. Чӣ гуна хӯрокҳоро мепазед? Ҳама, ғайр аз хамирӣ, ҳама. Ғайр аз хамирӣ, а? Ҳаракат мекунам, ки студент будем, вақте ки студентине ёд гирифта будем, мошу гурунҷ сар кара. Мошу гурунҷ, пиёзу нон, пиёзу намак. Хеле хуб. Шӯҳрати Расул, чанд сол аст, ки шумо дар ҷодаи санъат кор карда истодаед? Ба ростӣ, вақте ки мо соли 1999 Донишгоҳи давлати Хуҷанд дохил шуда будем, хондем, соли 2004 хатм кардем. Баъд шароити оилавӣ, Россия рафтем, омадем. Россия будед? Кадом шаҳр? Русия, Санкт Петербург будам. Шаҳри хеле зебо. Москва будам, Москва, Саратов будам. Лекин барбир фикр кардед, ки бояд ки шумо санъаткор шавед? Санъаткор шавам. Чунки ин хоҳиш аз вақтҳои кӯдакӣ буд? Ёш, аз ҷавоним, ҳамин 2 сола будам, модарам мегӯям, ки кассетаи Ҷӯрабек Муродова мемондӣ хонада. Модарамам кам кам замзама мекунам, падарам замзама мекунам суруда. Худо раҳмати бобом. Яъне дар хуни шумо ҳаст, санъаткоро ҳастанд. Лекин санъаткор нашудагӣ, лекин завқ, албатта, санъат ба ҳама, ба фикри ман, санъат ин як тарбия. Ҳама тонад натонад ҳам санъатро дӯст медорад. Мисол, суруд хонда тонад ҳам, натонад ҳам, дӯст метонад, гӯш мекунад. Ман, бале. Яъне шумо аз хурдӣ суруд мехондед, аз чӣ хеле ки модаратон мегӯянд, аз ҳамин. Мактабо иштирок мекардем. Идои алифбо. Иди алифбо, чӣ мегӯяд, линейка. Маҷлис. Маҷлис ба мебиромадем. Ягон озмунҳо. Хеле хуб. Азизони дил, Шӯҳрати Расул имрӯз меҳмони шумо ва боварӣ дорам, ки дар бораи чӣ ба ӯ савол диҳем? Кадом савол ба шумо маъқул нест? Чӣ гуна саволҳоро дӯст намедоред? Ман мегӯям. Чанд фарзанд доред? Оила, бо ҳамроҳии оила зиндагӣ мекунед, ҳамин тавр, падар, модар ё дар бораи оилаи шахсиятон? Се фарзанд дорам: ду духтар, як писар. Дӯстони азиз, имрӯз барнома, барномаи «Аз ҳеҷ чиз ҳар чиз», мо бояд ки ба шумо ягон маҳсулот дастрас кунем ва шумо аз ҳамон маҳсулот бо ҳамроҳии ҳамкори барномаи мо, тарабхонаи «Дӯстӣ», ягон чӣ пазид. Дӯсти азиз, Шӯҳрати Расул, ман мехостам дар бораи суруди «Ятим» каме нақл мекардед. Ин суруд чӣ гуна эҷод шуд, ки рости гап, аз клипаш тамошо карда, инсон ба эҳсосот дода мешавад, инсон аз зиндагӣ баъзан рӯафтода мешавад. Аз он нафаре ки, мисол, қалбашро мешиканӣ, фикр мекунӣ, ки дучанд бояд ки дӯст дорем. Ҳамин суруд чӣ гуна эҷод шуд? Рост мегӯед, албатта, ҳозир мана шумо ки гап задаму, мурғак дамид рӯмда. Вақте хондам баям, чунки ина омадани суруд ман ба Диловар Сафаров тавсия кардам, ки ҳамин сурудро шумо иҷро карда метавонед. Ман шумо ба дидам ҳамин чиза. Та бисёр ман ба ҳамин суруда тавсия кардам. Вақте ки ман гӯш кардам, ки ҳар як баданам ҳамин мурғак дамид. Ба эҳсосот гирифта шудита. Эҳсосотам баланд шуд бисёр. Баъд хондем, аранжировка Зайниддин Каримов кардан, оҳанг, шеър Диловар Сафаров. Метавонед як чор мисра аз ҳамин суруд сароед? Дунёи пур армона бин, гоҳ қимат, гоҳ арзона бин, ятими дил вайрона бин, ин кӯдаки гирёна бин, фарёд ай, фарёд ай. Ташаккур, ташаккур. Фарёд ай, фарёд ай. Хай, ин суруд ба дилҳо наздик шудаасту, лекин шуморо кадом суруд машҳур кард? Кадом суруд шуморо Шӯҳрати Расул гардонид? Ба рости, Зоирако, намедонам. Ман медонам. Мегӯянд «Аз ту ҷудо намешам» ё мегӯянд, ки «Номаи ишқ дар дили шабҳо». Сатри китобӣ. «Ассалому алайкум», «Дилам кашол аст», «Модар», бисёр ё чӣ мешид. Мумкин «Дилам кашол аст» бошад. Пеш аз «Дилам кашол аст» «Аз ишқи ту девонаям, ҷонона дилбар», ҳамин сурудо буд. Ё «Боғи гулам, ҷону дилам, ҷон модарам», ҳамин сурудо. Суруди «Аз ту ҷудо намешам» барои чӣ сароида шудааст? Ин ба кӣ дахл дорад? Аз санъат ҷудо шуда нестед ё ягон аз он духтаре ки дӯст медоред ё аз он оилае ки дӯст медоред? Албатта, оилама дӯст медорам. Ин суруд ба кӣ бахшида шудааст ё ин суруд умуман барои дӯстон? Чунки ҳар як инсон намехоҳад аз дӯстдоштааш ҷудо шавад, касе намехоҳад аз оилааш ҷудо шавад, касе намехоҳад аз ягон нафари наздиктараш ҷудо шавад. Як ҳамин сурудро мехондед, баъд аз ҳамин студия ҷудо шуда, ошхона мерафтем. Саломат бошед. Аз ту ҷудо намешам, ман бевафо намешам, бо ёри бемуҳаббат ман ошно намешам. Гар ҷӯи боши обам, ман бо ту дар шитобам, вақташ расад, ҳамеша дар паҳлӯи ту хобам, вақташ расад, ҳамеша дар паҳлӯи ту хобам. Аз ту ҷудо намешам, ман бевафо намешам, бо ёри бемуҳаббат ман ошно намешам, бо ёри бемуҳаббат ман ошно намешам. Ташаккур, ташаккур. Ҳеҷ вақт аз мухлисо ҷудо нашавед, ҳеҷ вақт бевафо нашавед. Дӯстони азиз, ҳамкори барномаи мо Ин тарабхонаи Дӯстӣ аст. Дар тарабхонаи Дӯстӣ хеле хӯрокҳои хуштаъм ва рӯзҳои хурсандиро гузаронида истеъмол кардан метавонед ва боварӣ дорам, ки дӯстон, шуморо он тарабхона интизор ҳаст. Ва боз як ҳамкори барномаи мо ин мағозаи Фишер, ки дар он ҷо лавозимотҳои ошхонаро метавонед дастрас намоед. Агар пул надошта бошед, тариқи кредитӣ ҳам медиҳанд. Ва меҳмони азизи мо Шӯҳрати Расул, ҳофизи хушовоз, мехостам, ки анакнун он нафарро ба ошхона даъват кунам, то ки ягон чизи беҳтаринро пазанду мо истеъмол кунем бо ҳамроҳии дӯсти азизамо Бахтиёрҷон аз тарабхонаи Дӯстӣ. Рафтем. Рафтем. Инак, тамошобинони азиз, мана мо дар ошхонаи телевизиони Ҳафт Ситора қарор дорем. Меҳмони азизи мо Шӯҳрати Расул, инҷо ошхонаи мо. Хушомадед, худатонро ҳамчун хона ҳис кунед дар ошхонаи хонаи худатон. Ин нафар ошпази ҷавон Бахтиёрҷон аз тарабхонаи Дӯстӣ, яъне дӯстӣ оғоз меёбад, дӯстии мо оғоз меёбад аз ҳамин дам бо Бахтиёрҷон. Азизони дил, гуфтанӣ ҳастам, ки ҳамкори барномаи мо ин мағозаи Фишер ва боз як ҳамкори барномаи мо ин тарабхонаи Дӯстӣ аст. Ва мо барои дӯстон бояд ки ягон маҳсулотро пешкаш намоем. Шӯҳрати Расул, Шӯҳратҷон, медонед чӣ? Дар ин барнома мо маҳсулот пешкаш мекунем. Агар шумо хоҳед, бо ҳамроҳии ошпаз мепазед, агар нахоҳед, фақат ҳарду мо гап мезанем, он кас мепазанд ва мо баъд аз гап заштан он хӯрокро истеъмол мекунем, ки чӣ тавр мепазанд ошпазҳои тарабхонаи Дӯстӣ. Як дақиқа. Инҷо маҳсулотҳо, мана қаламфурҳои болғарӣ барои шумо ва як коса гӯшти реза карда шуда, якто картошкаи ба об дар об ҷӯшонида тайёр карда шуда ва ду помидор ва инҷо табачка ё ин чӣ бошад, кадуча ё намедонам, пиёзе ва як чизе, ки таъми олиҷаноб дорад. Аз ҳамин маҳсулот бояд ки мо ягон чи пазем. Мана инҷо газ, духовка, дар ошхона ҳамаи лавозимотҳои даркорӣ вуҷуд дорад, метавонед дарёфт кунед. Ва барномаро оғоз мекунем. Аз ҳамин чиз чӣ пухтан мумкин, Шӯҳрат? Худатон ҳам як бор нигоҳ кунед, фикр кунед, аз ин чи бисёр чиз пухтан мумкин. Бахтиёр, шумо чӣ хел фикр мекунед? Мепазим, баъд маслиҳат мекунем. Оҳиста оҳиста ягон чизро мепазим, ягон чиз мепазим, баъд маслиҳат мекунем. Хеле хуб. Тамошобинони азиз, мо, марҳамат, инҷо агар тахтача дар кор бошад барои шумо ва инҷо сачоқ ҳам барои тозагии мо, корт сето барои се кас. Умуман, кадом хӯрокро дӯст медоред? Ман ҳама хӯрокро дӯст медорам. Хӯрокҳои миллии худамон ё аврупоӣ? Миллии худамо, аврупоӣ. Агар гурусна бошед, ҳама хӯрок бомазза аст. Гурусна бошам, набошам. Гурусна бошед, набошед, истеъмол мекунед. Кам кам. Кам кам, кам кам хӯру ҳар рӯз хӯр, хеле хуб. Саломат бошед. Хайр, ошпазо мо нагуфтанд, каме сир доштанд. Шумо чӣ фикр мекунед, чизе пухтан мумкин аз инҷо? Тобаро ки гирифтан, ягон чизи равғанин. Ман охир равған, ба фикрам, инҷо ба шумо дастрас карданам дар кор буд. Ва мана ин равған ҳам барои шумо. Агар равған аз ҳеҷ чиз ҳар чиз мегӯянд, равғани бисёр дар кор намешавад. Мана ин кушода гашо гирид, вайро мониман эконом кардан хуб аст. Инҷо боз як равғани кушода аст. Ха, агар хоҳем, онро ҳам истифода мебарем. Хай, чӣ мепазим, Бахтиёрҷон? Бахтиёру толеъ мададгоратон гардад, ханда харидоратон. А ба ҳазор номашро гӯед, чӣ ном дорад? Ин хӯрок хӯроки грузиниҳо мебошад. Давлати Грузия. Хуб, давлати Грузия. Маълум ки дар Грузия ана ҳамин чизро бисёр истеъмол мекунанд. Чӣ ном дорад ин? Кабачки. Кабачки, кадучка тоҷикиш, кадуча. Ва боварӣ дорам, ки ха, хуб, аввал барои ин хӯрокро пухтан чӣ кор кардан даркор? Аввал тобаро тоза кардан даркор. Ана. Анакун бо як хуб, майлаш. Шӯраҷон, ҳозир дар рӯи кадом суруд кор карда истодаед? Хонам. Метавонед хонед? Суруди нав аст? Нав аст. Ҳозир Эркинако Аюбов аравда фиристоданд, Комил Аколатипов оҳанги, шеъри Маҳкам Бардин. Ҳар касе бифрӯхт моро, ман надонам чӣ харид, кушт моро, сӯхт моро, ман надонам чӣ харид, буд аз сар то ба охир гуфтаҳои ӯ дурӯғ, дар бало андӯхт моро, ман надонам чӣ харид. Моро фурӯхту чӣ харида? Умуман дар зиндагиам ҳамин тавр аст. Ёки ҳозир омад-омади соли нав. Соли нав. Барои ҳамин байтараша хонам я? Шӯхтараша. Дӯстони азиз, ногуфта намонад, ки вақте ки бо ҳамроҳии Шӯҳрати Расул дар маъракаҳо ҳастем, Шӯҳрат метавонад хушрӯй карда тӯро хушрӯй намояд, чунки вақте ки Шӯҳрат месурад, чӣ хел рақс накарда мумкин, ҳатто баранда аз ҷояш хеста рақс кунад. Валиду гали ягон аз ҳамон сурудҳои шӯх, як сурудҳое ки ин хел кайфиятро мебардошт. Ки тайёр карда як суруди ишқи ману ишқи ту овозаю овоза, пинҳон ту машав пушти дарвозаю дарвоза, кай ту шави пинҳон аз дидани ман ҷонон, ман гашта туро пазмон, бас кун ту дигар ноза. Ҳамин шеъри кист ҳамин суруд? Ҳамин шеъри Маҳкам Бардин навист. Шеърҳои ин хел оммафаҳма, ҳама мефаҳманд. Ишқи ману ишқи ту овозаю овоза, пинҳон пинҳон машав ту пушти дарвозаю дарвоза, то кай ту шави пинҳон аз дидани ман ҷонон, ман гашта туро пазмон, бас кун ту дигар ноза. Ман, дӯстони азиз, аввал мо тобаро гузошта ба он равғанро меанзем. Пас аз он ки равған каме гарм мешавад, гӯштро ба он ҷо ҳамроҳ мекунем. Ҳамин тавр гӯшт бояд ки ба фикрам алав баландтар ва равған кам аст. Равған камтар, равған камтар шуд, алава паст кунем я? Пасттар кунем ё алав баландтар мегӯям манам. Бахтиёрҷон, равғанро андозед бисёртар ҳам. Чӣ мешавад? Ё дар ин хӯрок равғани бисёр дар кор нест? Фаҳмо, фаҳмо, фаҳмо. Яъне махфияти, секрети ин хӯрок ҳамин тавр: равған кам, гӯшт бисёр. Гӯштро дӯст медоред? Баъзеҳо мегӯянд, ки гӯшт умри инсонро кӯтоҳ мекунад. Ҳамин рост не? Не, ба фикрам, гӯшт нахӯрид, гӯшт нахӯрид, пӯст шуда мемонед. Гӯшт нахӯрид намешавад. Вай, медонед, як дар автобус дута студенто рафта истода будиянд, студенто дарс ба автобуси ҳамин навоба. Як кампирак шуда будиянд: «Бачам, иқа ту хароб те плашата дошта истам ман ақала». «Ин плашам не, и ҳамкурсам Ҳалим», гуфта будиянд. Бар ин ки равғани кам, гӯшти кам инсонро ҳамон вақтҳои донишҷӯяшро ба хотир меорад. Умуман ҳиссиёти шӯхӣ дар вуҷуди Шӯҳрат чӣ хел? Шӯҳрати Расул шӯхиро дӯст медоранд ё не? Инро ман худам медонам, лекин мухлисо. Албатта, ҳа, як бор мо суҳбат мекунем, аз тарафи мухлисоям мегӯянд, ки шумо бисёр ҷиддӣ. Вақте ки ман ки ҳамсуҳбат мешавад, баъд мефаҳмад, ки шӯхӣ мекунем. Хай, ҳаёт ҷиддӣ не, ҷиддӣ не ку, ҳамин шӯхӣ аст, ҳам касби мо ҷиддия талаб намекунад. Не, худаш зиндагӣ, зиндагӣ, медонед чӣ хел? Пиёз меандозед? Хеле хуб. Зиндагӣ бо ана ҳамин худаш проблемааш бисёр аст. Агар хурсандӣ накунед, худатонро шод накунед, чӣ тавр зиндагӣ карда гаштан мумкин? Ҳамин тавр не? Яъне пас аз гӯшт каме ором шуданаш, ҷобаҷо гузаштанаш, мо пиёзро ҳамроҳ мекунем, ҳамин тавр? Барои чи ин овози на пиёз мебарояд, овози на ё алав мурдагӣ нест? Не, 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 не. Яъне алави паст пухтан накун, ҳамин тавр? Хеле хуб. Грузинҳо дар Грузия аввал гӯштро бо равған, пас аз он пиёз. Бале, бале, баъзан мегӯянд, аз Грузия ҳасти ё ки аз Тбилиси? Шӯра, дар бораи ҳозир мана санъаткорое ки нав баромада истоданд, суруд месароянд, шумо чӣ хел нигоҳ мекунед баъзе сурудҳое ки онҳо месароянд? Мухлис ҳастед барои ягон нафарашон? Ман мухлиси ҳама ҳастам, чунки ҳама ки суруд аҷоиб хонда сароида бошад, қоилкунонад. Ман ҳамааш баъзе гап намезанам, мегӯед Зоирако гӯгӯяктон гӯ мегӯд. Гӯгӯяктон. Як рӯз духтур ман савол дод, ки ҳамин чизба ким контрол мекунад, ҳамин чиза чуба ако ҳамин духтур як акому Шураҷон, шер ба як маъно нест, матн як мантиқа нест. Ҳол ҷавоно ба гап занед, як шакокиё медарод, чӣ хел зиндагӣ кунад намедонед. Баъзе ки гап занед, мегӯяд як намедонам, хафа мешаванд. Агар не гап назанед, виҷдон намемонад. Ман ба ҳамин савол гап назанед, духтуро мепурсанд. Духтур гуфтам ки як духтур Шураҷон гуфтам, барои чӣ ҳамин ба аҳамият наметиҳанд? Лекин худо хоҳад аҳамият метиҳад, чунки мо давлати мустаҳкам дорем, мо шашмақом дорем. Шашмақом мана 2018 устозо, ҳамкасбо, акоҳо гран-при гирифтанд Ҷумҳурии Ӯзбекистон ба. Аз худамо рафта мо фахр кардем, чунки шашмақом ани худамо қоил кардан. Унҷа ба ҳама ҳаракат карданд, ки ҳар як давлатҳо буданд, Аврупо, ҳама давлатҳо буданд, лекин мобайни ҳамин оба фахр мекунам, ки мана Камолде ҳамдам, Хуршед Иброҳимов, Сироҷиддин ако Ҷӯраев, Ҷамшед Эргашев, Насиба Амонбоева, ҳамашон рафта қоил карданд. Шашмақом хонданд. Шашмақом хонданд, ки ман дар ҳақиқат ки қоил шудам. Гран-при ако ин як. Шумо худатон метавонед шашмақом сароида? Албатта, мо шашмақом хон будам. Дар шашмақом хонҳо гурӯҳ устозам Гулчеҳра Қурбонова буданд. Гулчеҳра Қурбонова. Қурбонова буданд. Ҳозир Душанбе кор мекунам, пойтахтба. Метавонед ягон суруд сароида ҳозир? Бой Муҳаммад Ниёз мо ёд дода буданд, Бой Муҳаммад Ниёз хонам. Майлаш, хеле хуб, майлаш. Бар дили мо гар намеоӣ, ба чашми мо биё, аз муҳит андеша дорӣ, бар лаби дарё биё, хок ба чашмам занад, назора ҳамчун гирдбод, эй насими пираҳан, аз домани саҳро биё, эй насими пираҳан, аз домани саҳро биё. Овозатон хаста нагардад, зинда саломат бошед. Аз ҷавонҳо кадомияшро ҳурмат мекунед? Ҷавонҳо Сардор Солиев бисёр. Сардор Солиев, дар ҳақиқат он нафар меҳмони мо ҳам буданд. Шодмон Сулаймонӣ бисёр ман радио ба монад ё гӯш мекунед. Хеле хуб. Бачаҳо ҳамашон ҳам нағз. Албатта. Албатта, албатта, ба даст овардани дунё ҳунар намегӯянд, якеро гар тавонӣ дил ба даст ор. Лекин духтурҳо гап мезананд, баъзан шофёрҳо гап мезананд, барандаҳо гап мезананд. Не, гапа гап мезананд, тӯғри гап задан. Тӯғри гап баъзе мезананд. Ки санъаткоро гуфта ҳамино, лекин не, санъаткоро ҳар якташа худаша мухлисашай. Рӯзе як назди профессор рафтам, ман гуфтам: о, профессор, шумо хеле шифокори аҷоиб, беҳтарин будед, ҳама шуморо таъриф кард, ман барои ҳамин ба наздатон омадам, мегӯям. Профессорам як одами пир буданд, қариб як ним соат бо ҳам бо ман гуфтугӯ карданд. Пас аз он қариб барои пул кор кардан як 10 ҷо барои ташхис фиристоданд. Ман баъд фаҳмидам, ки ман аз медонед куҷо назди он кас рафтам. Гӯё ки ман якто чизи осони ташхисе ки медонистам, тамоми Чкалов Бӯстонро давр зада, давр зада, давр зада, бо ҳамон якта чизе ки мисол остеохондроз ё намак тӯб шудагӣ, ана ҳамин ташхис будасту профессор маро ин қадар сарсон карданд. Умуман дар зиндагӣ ҳамин хел, Шӯраҷон. Тамошобинони азиз, ногуфта намонад, ки мана Бахтиёр инҷо нафаҳмонан ҳам ман барои шумо мефаҳмонам, ин хӯроки грузиниро чӣ тавр бояд ки пазем. Аввал равғанро каме андохта, гӯштро дар он ҳамроҳ мекунем. Вақте ки гӯшт каме мепазад, пас аз он пиёзро ҳамроҳ мекунем. Пиёз агар кам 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 сиёҳча шуда монад, сӯхта мегӯему, ба болояш албатта болғарӣ, яъне болгарский, бале. Ва дар охир кадучаро ҳамроҳ мекунем. Ба фикрам, Бахтиёрҷон, ин дуто барои зебоишаш, барои оро додан. Хеле хуб. Лекин аз намунаш бинед, зебо. Зебо. Ба мазза мешавад. Анакун вақти он расидааст, ки намак ҳамроҳ кунем. Яъне намак боз ҳам хӯрокро хуштам мекунад. Агар намак набошад, агар худи одами бенамак барем. Ҳамин тавр не? Одами бенамак чӣ? Мана мисол, ҳозир мо дар бораи он гап. Шӯраҷон. Ҳамин намак ягон фоида надорад. Фоида надорад. Ҳатто дар Хитой намакро умуман кам истифода мебаранд. Белият мекунад. Ба? Гӯшт инсонро умрашро кӯтоҳ намекунад, намак мумкин кӯтоҳ кунад. Умуман организми одам ба ягон хел вай намешудад, номаши ҳал намешудад ҷайрои намак. Аммо духтур ки тераса гуфтугӯ кардед? Духтур ки дар бораи санъат сар кардем, то дамака гӯем. Яко барост туғри мегӯяд. Бале, бале, бале. Ки ҳамин санъат ин санъат сарҳад надорад. Не, тарбия мекунад. Бале, баъзе мегӯянд, ки мо гӯш мекунем аз ин санъат, гуфти шумо, ки ҳамин санъат сарҳад надорад. Бале. Чунки зур англиси суруд бошад ҳам гӯш мекунем. Намефаҳмед. Намефаҳмед. Дар бораи чӣ хонда истодааст намефаҳмед, лекин гӯш мефорад. Ҳамин хел гӯшфорам аст. Ё руси, русия мефаҳмед, англиси ё лотини, ҳамин чиё намефаҳмед, забонаша намефаҳмед, лекин гӯшфорам, мусиқош форам. Чунки овоз форам худаш, хеле хуб. Шӯра, як дил дил кардӣ, бале. Як суруд доред ку дар бораи дил? Эй дил, аз ту илтимос, бо бевафо ошиқ нашав, бо нигоҳу нози бе шарму ҳаё ошиқ нашав, ман зи дасти содагиҳои ту мегардам хароб, илтимос, бо шахси бе рӯҳу риё ошиқ нашав, эй дил, эй дил. Умуман баъзан дил ба фармон дода намешавад. Дил, эй дил, ошиқ нашав, мегӯяд, боз дил кораша мекунад. Ошиқ мешавад, дила кора. Хезид курба бевақт шуда медонед. Ман ҳамин чорум сурудамои, худо хоҳад, чорум филм мешавад. Чорум сериал. Паризодагӣ. Курба бевақт шуд. Ишқи ману ишқи ту овозаю овоза, пинҳон ту машав пушти дарвозаю дарвоза. Ин чорум серияш. Ҷо як ҷоша ки гуфтам ки дилам кашол, ишқи ману ту эй ёр, гардад ба Хуҷанд сарсол, овозаю овоза, гуфтам ки дилам кашол. Хеле ҷавошай. Дар ҳақиқат хуб. Ҳамин ғоя аз кӣ баромад? Хизид курба бевақт шуд, агар худашон ҳамон тоҷикӣ инқадар бо як лаҳҷаи зебо гуфтанд. Мумкин аст ки ҳамон суруд ҳам шуморо машҳур карда бошад. Хуш омадед. Хуш омад. Адо адо. Ҳамин хуш омадед туро кам как замзам мекардед. Саршавияш чӣ хел буд? Дилам кашол буди ёр, хуш омадӣ ту. Пур аз хаёл буди ёр, хуш омадӣ ту. Номи ту дар забонам аз рӯзи аввал, ҳаққу ҳалол буди ёр, хуш омадӣ ту. Хам занед. Хуш омадед дар ба барномаи мо. Хуш омадед ба ошхонаи мо. Шумо ки гап задам як шавқовар аст. Раман. Ба ростӣ гӯ, ман мухлиси шумоям. Раман, раман. Радиоҳоя гӯш мекунам, бисёр овозатонро мешунавам. Гапа тӯриш баъзе ғамгин бошам, хурсанд мешавам. Раман. Хурсанд мешавам. Хурсанд бошед, ғамгин намешед. Шуд. Тамошобинони азиз, мана хӯроки мо ҳам қариб қариб аст ки тайёр шуда истодааст, лекин ҳоло инҷо Бахтиёрҷон помидорро ҳам реза карда мумкин ҳамроҳ мекунанд. Умуман оши палавро дӯст медоред? Оши палав. Як ба як аша, бо? Як ба як. Барбир миллии хӯроки мо дигар хела? Ош. Ош, ана. Пас аз чанд дақиқа картошкаро ҳам тоҷико як гапаш гап дорад ки аз умрат як рӯз монда бошад ҳам ош хӯр. Аплан як сом монда бошад ош хӯр. Ягон латифа медонед? Латифа не. Хай ягон саргузаште ки дар давоми ҳамин зиндагӣ шуд хандаовар, мисол ягон саргузаште ки мисол дар ягон гастрол будед ё ягон ҷо ки то ҳол хаёл мекунед, амрӯз чӣ хел шуда буд, ё ки дар тӯй, дар маърака? Мӯл чизо мешавад. Мӯл шуда, лекин хотир ба намеистад, а? Не, хотир ба намеистад, баъзе чизош хотир ба намеистад. Лекин албатта маърака маъракаи мардум. Бисёр дили мо ҳар як рӯз тӯйда меред, ҳама одамое намебинед ку. Ҳамин хела. Лекин барости осон не. Барбир чӣ хел ки бошад осон не. Бале. Охираш мегӯем ки мисол осон не. Ҳозир бисёр санъаткорам ҳаракат мекунад, ҳам меҳнат мекунад, дилаш ки мисол ҳаракат мекунад. Бо чиқим мекунад вай ба ғайр аз вай. Бале. Чиқим ки мисол раст маблағ. Ҳар як кор мушкилиҳои худро дорад. Ҳар кор. Баъзан мегӯянд ки санъаткоро бо осон мерад, тӯйро мегузаронад, пас аз он ҳар рӯзаш бо хурсандӣ мегузарад. Ғайраз ҳамин хел гуфтага одам як дасташо микрофона дода саҳна бурорем, суруд хондам. Умуман ҳама кори якдигарро карда наметавонам. Мана мисол ман ҳамчун монанди Бахтиёрҷон мумкин ин хӯроки грузиниро мекунем, агар ҳаракат кунем. Як ҳафтаи пешаш беси мекунем. Лекин санъаткор яко осон не. Ман касби худам будагиш бале. Вале мӯл чиза дида дида ёд гирифтам мумкин, не ки санъаткора ҳар як саҳна биромда эҳсосиёт дигар хел мешавад. Яъне не, рост, рост, рост. Яъне санъаткор умуман дар байни мардум мегардад ва ӯ мехоҳад ки дили ҳамаро дарёфт кунад. Ҳатто дар маъракае ки мисол шумо аллакай панҷумин, шашумин суруде ки месароед, агар ба рақс набарояд, санъаткор каме дар хиҷолат мемонад. Барои чӣ рақс накарда истоданд? Лекин баъзан оилаҳо ҳастанд ки ин қадар рақсро дӯст намедоранд. Гӯш мекунанд. Гӯш мекунанд, бале. Лекин он ҷое ки шумо кам мешавад. Дар ҳақиқат метавонед ягон суруди шӯх сароед ки ҳозир Бахтиёр рақс кунад. Бахтиёр мана аллакай дам парфта, мумкин вақти рақсам тайёр шуд. Бо инам суруди нав тайёр карда истодем, тошкам райба. Ҷумҳурии Ӯзбекистон ба. Бигзор ғами замона, ғами ӯ бекарона, бигир қадаҳ аз меҳрубонӣ ӯ аз дилбарона. Биё ба маҳфили пуршӯр, биё ба рӯшани бонур, биё бирақс аз шавқи дил, биё ту шоду масрур. Дар афсона, афсона касе наумед намонад, дар ин хона, ҳамин хона, ту шамъу мо парвона. Шароби зиндагонӣ бинӯшу зиндагӣ кун, ҳазору як шаб аст инҷо, ғамро афкан ту берун. Биё ба маҳфили пуршӯр, биё ба рӯшани бонур, биё бирақс аз шавқи дил, биё ту шоду масрур. Илоҳо ҳамеша шоду масрур бошед. Тоҷикистони азизамон тинҷ бошад. Тинҷ бошад. Умуман тинҷӣ бошад, суруд гӯш кардан мехоҳед. Тинҷӣ бошад, ягон хӯроки хушлаззатро ҳам истеъмол кардан мехоҳед. Умуман дар оилатон тинҷӣ бошад ҳам, тинҷӣ бошад, метавонед бо ҳамроҳи аҳли оила якҷоя нишаста хӯрок. Чӣ хел консертҳо шуда истода. Бале, бале. Чӣ хел ободиҳо. Ҳамаш аз дарак метиҳад аз тинҷӣ, аз сулҳу ваҳдат. Бале. Дӯсти кӯҳна аз дуто дӯсти нав беҳтар мегӯянд ку? Яъне сурудҳои кӯҳнаи шумоям аз дуто суруди нав беҳтар мебошад. Не, ман барои чӣ мегӯям? Суруде ки дар нақороташ бо забони хориҷӣ ҳам ҳаст. Кадом суруд буд? Ана ҳамин суруд ҳам як равиши ғайриоддӣ, гӯям ҳам хато намекунам. Мумкин аст ки ҳамагон ин тавр намехонанд. Ҳамин хел. Ҳамин сурудро агар метавонистед замзама мекардед. Ман имрӯз фақат ба фикрам ошхонада суруди шуморо гӯш мекунам. Имрӯз аввалин барномае ки танҳо сурудгӯшкунӣ карда истодаем. Саломат бошед. Албатта суруд баъзе вақт мешавад ки худамам хонда, худама худам хурсанд мекунам. Бале, бале, метавон. Суруд ҳамин хел мегӯянд ки ё ман ҳамин ҳозир шумоям савол додед ки аз ту ҷудо намешавам. Акин мо барои дили мухлисо мехонем. Барои дили мухлисо. Каме намак. Намак? Дар дили шабҳо ба табу табҳо ба ёди лабҳо бедорам, гули ҳавасро ба ту спорам. Биё чӣ меҳрубонӣ ба ҷони ҷони ту эй ки дӯстат медорам, тамоми бовар ба ту спорам. Биё. Биё. Вала вала ҳал биҷа шумо хонед. Не, тӯб намерасад мушкил. Тамошобинони азиз, мо дар барномаи аз ҳеҷ чиз ҳар чиз бо ҳамроҳи Шӯҳрати Расул ва ҳамкори барномаи мо тарабхонаи дӯстӣ Бахтиёрҷон. Бахтиёрҷон, инҷо ба фикрам ҳамаашро баъд аз андохтан дам мепартоем. Ҳамин таврам барои боз ҳам дам гирифта оби худро ҷудо карда сочни шуданаш. Пас аз он ба ин тавр асбобҳо меанзим, баъд тамом. Баъд мехӯрем. Қариб аст ки тайёр ҳам шавад. Умуман Шӯҳрати Расул, шумо чиро бад мебинед? Чӣ гуна хислатҳоро писанд намебинед, ба худатон хуб қабул намекунед? Ғайбатро. Ғайбатро? Бисёр гап намебинам. Неки ғайбат суҳбата гулаш ба ғайбат. Барои ғайбатчиҳо. Ҳам ту карда ғайбат кун. Фаҳмидими? Чи чи чи? Рафта ғайбат. Бисёр ҳамин чизҳоро бад мебинам ки мана ман баъзе мешавад ки рӯшпа гап мезанед, рӯшпа гап мезанед. Маъқул намешавад. Ҳа, маъқул намешавад. Хайр, маъқул нашавадам мегӯм, мегӯм ман ки. Як бор гап мезанам, баъд мана ҳама одам ганда берадам майлаш мегӯм. Хайр. Вақте ки айб бошад, дӯст ме, дигар ме, ин дӯстон оинаи якдигаранд. Лекин ин чизо нест. Ҳозир намедонам, ҳозир гап занед, гуфти ҳолӣ гуфтем ку, шакку ки мешавад ё худбинӣ мешавад, чӣ мешавад? Агар гап занед бало мемонад ҳозир аз об. Бале, бале. Ягон чӣ гӯед. Мумкин аст дар бораи ана ҳамин хӯрок каме суҳбат кунем. Умуман ин хӯрок дар давоми чанд дақиқа мепазад? Ҳозир чӣ дод? 15-20 дақиқа. 15-20 дақиқа. Бахтиёрҷон, молодец. Кабутиро дар охир мегузоред, а? Намудаш худаш як иштиовар аст. Ҳамин тавр? Бӯяш бӯяш ҳам хушлаззат метобад. Чӣ хеле ки ғайриоддӣ, а? Ғайриоддӣ. Лекин мо ихел овқата карда наметавонам, якум бор дидам. Метавонем агар ду-се бор бинем. Баъд инро дохили духовка мегузорем ё не? Тайёр шуд аллакай? Чӣ хел мо суҳбат кати овора шудем ки аллакай хӯрок тайёр. Бахтиёрҷон чаққон. Шӯраҷон, боварӣ дорам ки хӯроке ки аз ҳамкори барномаи мо тарафхонаи дӯстӣ тайёр шуд, аллакай вақти истеъмол кардан шудааст. Марҳамат, мо имрӯз кани бинем чи Бахтиёрҷон чӣ гуна таоми грузиниро ба грузинҳо тайёр кард, ба мо тайёр кардам. Лекин бинед намудаш чӣ гуна зебо. Зебогӣ бошад инсонро мафтун мекунад ба худаш. Зебогӣ, инсон умуман ошиқи зебогӣ аст. Хӯрокам агар зебо бошад, не ки биёед акун шумо меҳмон. Не аз шумо. Бахтиёр мезбон шавад. Помидори худамо, гӯшти худамо, ҳамин картошкаам аз они худамо, болғорам ани худаморо зер мекуниму фикр мекунем ки хӯроки грузинӣ. Лекин ҳамаш дар худамо ҳаст. Кадучаш нест ку? Дар ҳақиқат хушлаззат. Бахтиёрҷон, дастонатон дар накунад. Ҷавон ҳастанд, лекин хӯрокҳои тамоми давлатро мебазанд. Шумо раҳмат гуфтаистед, ман бо ду-се бор дигар. Тамошобинони азиз, барномаи аз ҳеҷ чиз ҳар чиз. Ана ҳамин тавр хӯрокро ки дар давлати худамо низ ҳамаи маҳсулотҳо аст, тариқи як хӯроки миллии Грузия дар хонадони худатон тайёр карда, бо ҳамроҳии аҳли оила истеъмол карда, зиндагиатонро ҳамеша хуб гузаронед. Имрӯз меҳмон буданд дар хизмати шумо яке аз дӯстони мо, тарабхонаи дӯстӣ Бахтиёрҷон ва меҳмони студияи мо, меҳмони ошхонаи мо ин ҳофизи хушовоз Шӯҳрати Расул. Шӯҳратҷон, дар охири барнома чӣ гуфтанӣ ҳастед барои мухлисон? Барои мухлисон саломатӣ мехоҳам. Тоҷикистони азиза мо тинҷу осоида бошад. Мо сурудоя хонда гардем, мухлисо гӯш карда маза карда гардем. Саломат бошед. Тамошобинон, дар ҳамин ҷо бо ҳамроҳии шумо хайру хуш мекунем. Хайр, саломат бошед.